Салому алайкум, ҳамватанони азиз. Мо нав бои ҳамин Лоиқ Раҷабовро тамошо кардем. Бовар кунед, аз тарафи судяҳо як мақсад ноадолатӣ шуд, гӯям хато намекунем, барои чӣ ки мо чанд бор дидем ки ҳамин Лоиқ мебардорад, мезанад. Бовар кунед, бародармон Лоиқ барои мо чемпион. Мо имрӯз бояд, бародари азиз, Лоиқро дастгирӣ кунем, ки мақсад бародармон мақсад зиқ нашуда бошад. Лоиқ Раҷабов, шумо бародари азиз барои мо чемпион ҳастед. рости тамахе настроениё турб шуда, бовар кунед, намедонам чӣ гӯям. навори пурраи Лоиқ Раҷабова дар дигар аккаунт мепартом, ки мақсад жалоб набиёяд. бародари азиз, бовар кунед, настроениё не. Лоиқ Раҷабов, мо бо шумо ҳастем. бародари азиз, гапҳои қабеҳ лозим не. Мо бояд ҳамватанонамонро дар тамоми ҷиҳат, дар тамоми ҳолат бояд дастгирӣ кунем. Тоҷикистон ба пеш. Ассалому алайкум.